иқдоми ҷадид аз мағозаи молҳои техникии беҳтарин, нархҳои дастрас бо сифати баланд. Шумо метавонед ба тариқи кредит ҳатто аз давлатҳои ҳамсоя низ бо воситаи пиаркортҳо таҷҳизоти техникиро харидорӣ намоед. Аз манзили зисти худ набаромада, занг зада фармоиш диҳед ва молу маҳсулот ройгон ба манзили шумо рафта мерасад. Суроғаи мо шаҳри Хуҷанд, кӯчаи Озодӣ 46А, мағозаи молҳои техникии беҳтарин. Тамос 92 703 77 70. салом арз мекунем тамошобинони иззатманд. ин лаҳзаҳо шумо имкон доред тавассути барномаи криминалии ахбори вазорати корҳои дохилӣ оиди ҷиноятҳои ошкоршуда ва дигар самтҳои фаъолияти мақомоти корҳои дохилӣ ҷиҳати таъмини тартиботи ҷамъиятӣ огоҳӣ пайдо намоед. бо шумо ҳастам таваллузода Моҳрухзор. боз як далели паҳну фурӯши воситаи нашъадор дар ҳаҷми махсусан калон дар натиҷаи гузарондани чорабиниҳои оперативии ҷустуҷӯӣ аз тарафи кормандони раёсати кофткои ҷиноятии вазорати корҳои дохилӣ ошкор карда шуд. мусодираи наздик ба 40 килограмм воситаи нашъадор натиҷаи ин амалиёти бобарор аст. қасди ба ҷомеаи хафнок нашъаҷалоби касбӣ истиқоматкунандаи ноҳияи 5 вилояти Хатлон таҳти назорат ва коркарди ғайриошкори оперативӣ қарор гирифта, ахиран бо истифода аз методҳои оперативӣ кормандони милитсия ба ҳаракатҳои ҷиноятии ӯ нуқта гузоштанд. подполковники милитсия Нусратулло Маҳмадзода дар ин хусус гузориш таҳия кардааст. дар қатори садҳо нави бемориҳои сироятӣ ё ба истилоҳ вирус, сокинони сайёра хатарноктарин сироятеро дар шакли нашамандӣ мешиносанд. пешгирии навъҳои нашадор хоси як миллату давлат ва ё сохтору кумитаи алоҳидае нест, балки чун зарару таъсири наша фарогири олам аст, дастҷамъона бар зидди он мубориза бояд бурд. нашамандӣ албатта сироят ё бемории фазоӣ, экологӣ нест, балки аз ҷониби гурӯҳҳои ҷиноятпешаи сарватталаб бозори нашаҷалобон авҷ дошта дар заминаи парвариш, паҳну фурӯши воситаҳои нашадор ва ё дигар навъҳои ҳабҳо шумораи нашамандон ва шахсони вобасташудаи нашамандӣ меафзояд. аз як кишвар то ба мамлакатҳои дигар бо роҳҳои гуногун пинҳонӣ интиқол додани воситаҳои нашадор зина ба зина арзиши онро даҳчанд карда барои ба даст овардани фоида аз ҳисоби фурӯши воситаҳои нашадор нафарони ҷиноятпеша ҳатто аз анҷоми кирдори хатарноки худ ки анҷомаш маҳбас аст намеандешанд. гумонбаршуда Наибов Саломатчо Каримович соли таваллудаш 1987, зодаи ноҳияи 5 вилояти Хатлон, сокини ноҳияи Фирдавсии шаҳри Душанбе ба ҷинояти нашаҷалобӣ худ танҳо майл накардааст, балки аз ҷониби ҳамдарси худ Шоҳсаидов Зоҳиршо ки барои содир кардани ҷинояти нашаҷалобӣ дар маҳбас адои ҷазо дорад, ҷалб гардидааст. Саломатчо Ноибов наздики 40 килограмм воситаи нашадори нави ҳашишро дар заминаи робитаҳои ҷиноятии худ бо нашаҷалобони афғон ба қаламрави ноҳияи 5 ҷумҳурии Тоҷикистон ворид карда барои минбаъд ба фурӯш баровардан ба шаҳри Душанбе омода буд. ҳангоми интиқоли воситаҳои нашадор гумонбаршуда Саломатчо Ноибов дар ноҳияи Ҷалолиддини Балхӣ аз ҷониби кормандони раёсати кофтукови ҷиноятии вазорати корҳои дохилӣ дастгир гардид. ман бо ҳамсинфам Зоҳиршо маслиҳат кардам. Зоҳиршо бо ошнош аз ҷумҳурии исломии Афғонистон ҳамсуҳбат шуда ба ӯ тахминан 40 кило маводи мухаддир дода. Зоҳиршо ба ноҳияи 5 оварда ба ман занг зад. ман аз шаҳри Душанбе рафта аз ноҳияи 5 гирифтам, бояд ба шаҳри Душанбе мебурдем. аз шаҳри Душанбе ба Хуҷанд дар ҳамин ҳолат моро кормандони милитсия дастгир намуданд. агар мо боро аз шаҳри Душанбе ба Хуҷанд мебурдем, ба мо ба фоида $10,000 медоданд. чорабинои оперативии кормандони раёсати кофтукови ҷиноятии вазорати корҳои дохилӣ барои муайян ва дастгир кардани дигар ҳамшарикони ҷинояти нашаҷалобӣ идома дошта, нисбати гумонбаршуда Ноибов Саломатчо бо моддаи 200 қисми 4 кодекси ҷиноятии ҷумҳурии Тоҷикистон парвандаи ҷиноятӣ оғоз карда шудааст. шуъбаи вазорати корҳои дохилӣ дар фурудгоҳи шаҳри Душанбе аз боздошти як нафар аввомфиреб хабар медиҳад. сокини 33 солаи шаҳри Ваҳдат беш аз 30 нафар ҳамдиҳагони худро ба доми фиреб афтонида бо ваъдаи он ки чиптаи ҳавопаймо гирифта медиҳад, маблағҳои онҳоро гирифта ба манфиати худ истифода бурдааст. вобаста ба кирдорҳои ин қаллоби маккор дар гузориши навбатӣ тамошо кунед. қаллобӣ ва мардумфиребӣ аз нописандтарин кирдорест ки ба одамон зарарҳои гарони моддию равонӣ расонида сабабҳои мушкилиҳои зиёде дар зиндагию рӯзгори онҳо мегардад.
боиси таассуф аст ки ба доми ашхоси фиребгару авонфиреб нафароне дучор меоянд ки хеле соддаву самимӣ ва зудбовар мебошанд ва ин нафарон маблағҳои ба меҳнати сангину машаққатҳои зиёди ба даст овардаашонро осон ба доми фано медиҳанд. дар шӯъбаи вазорати корҳои дохилӣ фурудгоҳи шаҳри душанбе дар асоси муроҷиати чанд нафар аз ҷабрдидагон нисбати шаҳрванд шарипов нарзулло соли таваллудаш 1990 истиқоматкунандаи шаҳри ваҳдат бо моддаи 247 кодекси ҷиноятии ҷумҳурии тоҷикистон парвандаи ҷиноятӣ оғоз карда шудааст. ин нафари авонфиреб дар давоми як моҳи охир ба боварии шаҳрвандони зиёд даромада аз онҳо барои харидорӣ кардани чиптаи ҳавопаймо маблағи калон гирифтаву онҳоро фиреб додааст. чунончи дастгиршуда ба боварии шаҳрванд қосимзода фаридун, холзода саидумар, ҳафиззода абдуқаҳҳор, ҳомидзода дустмурод, одинаев мирзо ва мирзозода ҳабибулло даромада бо баҳонаи он ки чиптаи ҳавопаймои самти Федератсияи Россия гирифта медиҳад, аз ҳар кадоме аз 2600 сомонӣ то 4100 сомонӣ гирифта ба манфиати шахсияш сарф кардааст. мо ҳам сокинои шаҳри ваҳдат мо билет кардем ҳамин доддо гуфтани шахс шаҳри ваҳдат кличкаш доддо акономия асосиша намедунем ростиш 2600 то 4100 бачаҳо харидагиянд. мегӯянд ки мисол то ин қабла харидем 200 одам шуд қариб халибай кардиста хоҳиш дорем ки ҳамин пули мора возврат кунанд битиянд. мақсад пулумон қарз аст. мисол пули наличӣ надоштем орам қарз кадаем ки мисол муоҷиат бурем кор кунем. маврид ба зикр аст ки ҳамаи нафароне ки аз ин нафари қалоб ҷабр диданд аз шаҳри ваҳдат буда ҳамдиҳагони боздошт гардида мебошанд ки дар баробари ба зарари гарони молӣ дучор гардиданд инчунин сарсону саргардон шуданд. ман дар нуқтаи фурӯши чиптаҳо кор мекунам дар шаҳри ваҳдат. дар муддати як моҳ зиёда аз 60 нафарро маблағи билетсиона аз 2600 то 4200 гирифта ба манфиати худ истифода бурдам. чустучолокӣ ва қавиродагии кормандони шӯъбаи вазорати корҳои дохилӣ дар фурудгоҳ намебуд, шояд ин авонфиреб боз чандин нафари дигарро ба зарари гарони иқтисодӣ гирифтор мекард. айни ҳол тафтишот 30 лаҳзаи мардумфиребии ин нафарро ошкор намудааст ки зарари расонидаи гумонбар ба ҷабрдидагон наздик ба 100 000 сомониро дар бар мегирад. нафарони оиди ҳаракатҳои ғайриқонунии гумонбар шудан нарзулло шарипов маълумот дошта ё зарар диданд метавонанд ба шӯъбаи вазорати корҳои дохилӣ дар фурудгоҳи шаҳри душанбе ва ё ба милитсияи маҳалли зисти худ муроҷиат намоянд. дар натиҷаи баррасии аризаи як нафар сокини шаҳри душанбе вобаста ба тасарруф шудани телефони мобилияш аз тарафи шахсони номаълум ба кормандони раёсати кофиткои ҷиноятии вазорати корҳои дохилӣ муяссар гашт ки зимни ба роҳ мондани чорабиниҳои оперативии ҷустуҷӯӣ шахсияти гумонбари ин ҳолати дуздиро ошкор намуда ба кирдорҳои ғайриқонунии ӯ хотима гузоранд. ҷинояти дуздӣ яке аз шаклҳои маъмултарин ва пайваста содиршавандаи кирдори ҷиноятӣ ба ҳисоб рафта аз рӯи таҳлилу ахбороти оперативӣ дар муқоиса бо дигар критерияҳои ҷиноятҳо ҷинояти дуздӣ бештар содир мегардад. дастоварду натиҷаҳои оперативӣ кам нестанд ки дар рафти фаъолияти хизматии кормандони мақомоти корҳои дохилӣ лаҳза ба лаҳза гумонбарони ҷинояти дуздиро аз рӯи хусусиятҳои гуногуни кирдорашон дастгир месозанд. дар муассисаҳои ислоҳӣ низ шумораи зиёди маҳбусонро нафароне ташкил мекунанд ки барои содир кардани ҷинояти дуздӣ дастгир карда шуданд. гумонбарони ҷинояти дуздӣ бештар дар маконҳои серодам, бозору марказҳои савдо ва дохили нақлиётҳои мусофиркашон ки дар ин ҷойҳо зидчии шаҳрвандон бештар аст, чунин макон ҳадафи дуздон ё ба маънои дигар мавриди қиссабурӣ қарор дода мешаванд. ба таври ноаён гум шудани маблағ, ашёҳои арзишманд ба хусус телефонҳои мобилии шаҳрвандон аз фаъолияти ҷиноятпешагии гумонбарони ҷинояти дуздӣ гувоҳӣ медиҳад. кормандони раёсати кофиткои ҷиноятӣ вазорати корҳои дохилӣ бо мушоҳидаҳои оперативии худ тавонистанд як гурӯҳи муташаккили ҷиноятии дуздонро дар ҳайати 5 нафар муайяну дастгир намоянд. роҳбари гурӯҳи муташаккили ҷиноятӣ қувватзода Комили Гурез бо лақаби Коля, санаи таваллудаш 1990, зодаи шаҳри Кӯлоб, сокини ноҳияи Шоҳмансури шаҳри Душанбе, дар Федератсияи Россия ва Ҷумҳурии Тоҷикистон 2 маротиба барои содир кардани ҷинояти дуздӣ, қиссабурӣ суд шудааст. аъзоёни гурӯҳи муташаккили ҷиноятӣ Мирзо Каримов Алиҷон Валиҷонович, 25 сола, сокини ноҳияи Синои шаҳри Душанбе, Санаев Сомонҷон Давронҷонович, 24 сола, сокини ноҳияи Рудакӣ, Муҳаммад Номонҷонзода, 31 сола, сокини ноҳияи Фирдавсии шаҳри Душанбе дастгир карда шуданд.
андалибои меҳроҷиддин саловиддинович бо лақаби муҳаммад зодаи ноҳияи шамсиддин шоҳин сокини ноҳияи фирдавсии шаҳри душанбе айни замон дар ҷустуҷӯи расмӣ қарор дорад. аз он ин гурӯҳи муташаккили ҷиноятӣ дар дохили воситаҳои нақлиёти мусофиркашон ба киссабурӣ даст зада маблағ ва телефонҳои мобилии шаҳрвандонро аз они худ мекарданд. дар ҳафти пешбурди чорабинҳои оперативии тафтишотӣ аз рӯи нишондоди худи гумонбарон ошкор карда шуд ки ин гурӯҳи муташаккили ҷиноятӣ муддатҳост ҷинояти дуздиро дар чанд бозору марказҳои савдо ва дохили нақлиётҳои ҷамъиятӣ содир мекарданд. рӯзи 14 март бо ҳамроҳии муҳаммад чемпион, Самон, Али, Ванҷо, Муҳаммад ба дизди бромем ба машқаи рақами 1. Дизди ким қапидан кормандони милитсия. Санаи 14 май моро дар машқаи рақами 1 мақсад бо ҷурми дуздӣ дастгир карданд. аз ҷумла санаи 14 майи соли равон дар дохили микроавтобуси рақами 1 ин гурӯҳи ҷиноятпешагон телефони мобилии тамғаи Redmi 7 шаҳрванд Маъруфҷон Раҳматуллозодаро дуздида ба ҷабрида 2000 сомонӣ зарари молӣ расониданд. гумонбарон ба ҳабси пешакӣ гирифта шуда тибқи талаботи моддаи 244 кодекси ҷиноятии ҷумҳурии Тоҷикистон нисбати онҳо парвандаи ҷиноятӣ оғоз карда шуда тафтишот идома дорад. бо истифода аз фурсат бо пешниҳоди сюжети мазкур аз шаҳрвандон эҳтиромона хоҳиш менамоем ки агар аз кирдори ҷиноятӣ ин гурӯҳи муташаккили ҷиноятӣ огаҳанд ё аз онҳо зарари моддию молӣ диданд метавонанд ба милитсияи маҳалли зисти худ ё рақамҳои телефони 227 1007 ба раёсати кофткои ҷиноятии вазорати корҳои дохилӣ муроҷиат кунанд. дуздӣ аз шаклҳои тасарруфкориест ки нафари содиркунандааш ба хотири манфиати шахсӣ ба дигарон зарари моддиву маънавӣ мерасонад. ҳамин гуна кирдори нолоиқи шаҳрванд Сидиқзода Абдулло соли таваллудаш 1990 иstiqomatkunandaи ҷамоати деҳоти чоркӯҳи шаҳри Исфара аз ҷониби кормандони шуъбаи вазорати корҳои дохилӣ дар ноҳияи Сипитамен ошкор гардид. идомаи ҷиноят дар гузориши Акбар Шарифӣ. абдулло сидиқзода дузди гузарое аз ин пеш 3 маротиба бо ҷурми дуздӣ судшуда ин навбат дар содир намудани 7 лаҳзаи ҷинояти дуздӣ ки ҳудуди ҷамоатҳои деҳоти Истиқлол, Турсунулҷабоеву сарбанди ноҳияи Спитамен ва деҳаи иторчии ҷамоати деҳоти ғулакандози ноҳияи Ҷабор Расуловро фаро мегирифт гумонбар аст. зан бозор рафтаги будааст. бозор омад ки ҳама ҷо титипит шудаги. ба мара фарёд кард ҳам дуздир омадаги. ба дида чӣ датон намед? Дидам ки ҳам пул гум шудаги. чанд миқдор маблағи пул? Обши 8000. дуздиҳо давоми моҳи апрели соли равон ба қайд гирифта шуда танҳо дар манзилҳои иstiqomatии беназорат ё муваққатан соҳибонаш дар макони зист қарор надошта содир мешуданд ва услуб изи онҳо яхела аст. дарвозаи маҳкам бо қулфи овезон нишонаи моилкунанда ё пайти муносиб барои дуздиҳо буд ки гумонбар шуда ба мақсад мерасид. баъди ворид шудан ба дохили ҳавлӣ танҳо пули нақд таваҷҷӯҳи гумонбаршударо ҷалб менамуд. омади дарвоза маҳкам. хоб ба чӣ дарвоза як шудӣ? Simkeden ortaya zergalam kişiyordu. Önce tahminen 1000 so'm pul ver. Baş fener için. Ortaya çiz aldı da ortaya pul istedi göden. Çi miqdor mablag? Çand pul? Ham obsha 1000 so'm budi. асосан рӯзона ва нисфирӯзӣ вақту соати дуздиҳо буда камтарин зарари аз ҷониби гумонбаршуда расонида шуда 380 сомонӣ ва аз ҳама бештар 38 000 сомониро ташкил медиҳад. маблағҳои пулӣ дар ашё ва лавозимоти рӯзгор пинҳон намудаи ҷабридаҳо дар натиҷаи ҷустуҷӯ аз ҷониби Абдулло Сидиқзода дарёфт гардида оқибат тасарруф мешуданд. танҳо дар ду ҳолат гумонбаршуда дасти холӣ ҷои ҳодисаро тарк намудааст, чунки дар як ҳолат пули нақд пайдо накардааст ва дар ҳолати дигар соҳибхона баргашта нақшаи дуздӣ барҳам мехӯрад. дар умум аз чапдастии Абдулло Сидиқзода ба шаҳрвандон наздик 60 000 сомонӣ зарар расонда шудааст. ошкор кардани дуздиҳо аз он хушоянд аст ки ҷавони кажрафтор кирдори зараррасониашро идома дода наметавонад. новобаста аз сакитҳои ҳамешагии кормандони бозрасии давлати автомобилӣ дар самти риояи қоидаҳои ҳаракати роҳ ҳанӯз ронандагоне ҳастанд ки ба дағалтарин қонуншиканӣ дар ин самт роҳ дода ҳаёти худ ва атрофиёнро зери хатар мегузоранд.
کارمندان شعبه بازرسی دولتی اتومبیلی در شهر دوشنبه هنگام خدمتبری و سنجش‌های مخصوص یکچند دلیل در حالت مستی اداره نمودن واسطه نقلیات از جانب رانندگان را آشکار نمودند. شرح بیشتر در گزارش همکارانم. از جانب کارمندان میلیسیای پایتخت پیوسته در راه‌های اتومبیلگرد شهر دوشنبه با مقصد تامین بی‌خطری حرکت در راه و پیشگیری قاعده ویرانکنی‌های دغل رید و عملیات‌های پیشگیری کننده برگزار کرده می شود. نوابسته از تاکیدهای همیشگی متاسفانه هستند بعضی از رانندگانی که در حالت مستی نقلیات خود را اداره نموده به دغل‌ترین قاعده ویرانکنی دست می‌زنند. گرچند جزا برای چنین رانندگان وزنین گریده باشد هم، ولی باز هستند رانندگانی که دیده و دانسته جان خود و دیگر اشتراکچیان حرکت در راه را زیر خطر می‌گذارند. از جمله دوام هفته سپری شده ضمن عملیات‌های سنجشی یک قطار رانندگانی که در حالت مستی نقلیات خود را اداره می‌کردند از جانب کارمندان بازرسی بازداشت کرده شده، نسبتشان طبق طلبات ماده 332 کدکس حقوق ویرانکنی ماموری جمهوری تاجیکستان پروتکل ماموری ترتیب داده شده جهت چاراندیشی به مقامات سعودی ارسال کرده شده است. چورباکا و پیوا نوشیدم در پیش گاهی اپراولینی گاهی قپیدم автомашина Hyundai Sonata кардем. Махкам кардем. شما برای چی در حالت مستی автомашина اداره کردید؟ خیلی چیزا کنارگوش. قابل ذکر است که طبق طلبات ماده مذکور نسبت رانندگان سرخوش جریمه مأموری و یا 15 شبانه روز حبس با محروم ساختن از حقوق اداره واسطه نقلیات به مهلت 5 سال جزا داده می شود. باری دیگر تاکید می نماییم که هر یک راننده به طور حتمی قاعده‌های حرکت در راه را باید رعایت نموده سلامتی خود و دیگران را زیر خطر نگذارد. اینجا رسیدیم به فرجام برنامه. وزارت کارهای داخلی به طور همیشگی در طلب روزگار خوش مردم و تامین نمودن ترتیبات جمعیتی است. گزارش‌های پیشنهاد گردیده به خاطر تربیت حقوقی شما تماشابینان ارجمند روانه شده است. تا دیدار نوبتی خیر. иқдоми шоиста аз мағозаи молҳои техникии беҳтарин минбаъд ҳамаи молу маҳсулоти техникаи маиширо ки босифатанд метавонед бо нархи дастрас аз мағозаи беҳтарин харидорӣ кунед. маҳсулотро мағоза аз ширкатҳои бонуфузи кишварҳои русия, туркия, дубай, итолиёву чину ӯзбекистон дастрас намудааст ва кафолати 3 сола дорад. шумо метавонед техникаи маишии дилхоҳатонро ба тарзи кредитӣ бо фоизҳои пасттарӣ низ харидорӣ кунед. дар мағоза QR-кодҳои бонкӣ амал мекунад. суроға, шаҳри хуҷанд, кӯчаи исмоили сомонӣ 46. телефон барои маълумот 92 730 77 70.